Бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии «Пайғом» аз телевизиони Симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. Ассалому алайкум. Бо мақсади иҷрои амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шанбеи ҳафтаи гузашта бо иштироки раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ва намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд қабули шаҳрвандон гузаронида шуд. Дар асоси дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раисони вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо вазифадор шудаанд, ки ҳар ҳафта барои баррасӣ ва ҳалли мушкилоту муаммоҳои мардум рӯзҳои қабул ташкил намоянд. Бо ин мақсад ҳар ҳафта рӯзи шанбе аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент рӯзи қабули шаҳрвандон гузаронида мешавад. Қабули навбатии шаҳрвандон санаи 29 апрели соли равон дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва раиси шаҳри Панҷакент баргузор шуд. Дар қабули шаҳрвандон сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент асосан вобаста ба масъалаҳои тақсимоти замин, мушкилоти оилавӣ, танқисӣ аз оби нӯшокӣ ва полезӣ, надоштани манзили зист, кӯмакҳои иҷтимоӣ ва дигар масъалаҳои муҳим муроҷиат намуданд. Вобаста ба ҳалли мушкилотҳои ҷойдошта муовинони раиси шаҳри Панҷакент, роҳбари дастгоҳ, раёсати кишоварзӣ, корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ, беморхонаи марказӣ, кумитаи идораи замин, соҳаи маориф, бахши фарҳанг, соҳаи тандурустӣ, шӯъбаи кор бо занон ва оила, бахши меъморӣ ва шаҳрсозӣ, раисони ҷамоатҳои деҳот ва дигар масъулон вазифадор гардиданд, ҷиҳати баргузор ва ҳалли мушкилоти ҷойдошта вобаста ба муроҷиати шаҳрвандон дар муҳлати муайяншуда чораҳои зарурӣ андешанд. Раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ иброз дошт, ки ҳар як муроҷиат ва дархост дар асоси талаботи қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон баррасӣ карда мешавад. Дар машварати васеъ, ки бо иштироки намояндаи раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон подполковник Толибзода Маҳмуд, роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангарди вилояти Суғд Дилангез Холова, вобаста ба баланд бардоштани ифтихори ватандорӣ, иҷрои сарбаландонаи хизмати модарватан, саҳм гузоштан дар таъмини нақшаи баҳорӣ, даъват ба ҷавонони шаҳру деҳоти Панҷакент дастуру тавсияҳои мушаххас дода шуд. Дар кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ҳамоиши гурӯҳи ҷавонони авангард таҳти унвони «Ҷавонмардо, биё, хизмат ба модар кун» доир гардид. Кори ҳамоиш бо садо додани суруди миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида, пас аз он роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар шаҳри Панҷакент Самаров Икром сухан намудаву меҳмононро ба ҳозирин муаррифӣ намуд ва онҳоро ба шаҳри Панҷакенти бостонӣ шодбош гуфт. Ёдрас мешавем, дар чорабинии мазкур намояндаи раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд подполковники милитсия Толибзода Маҳмудҷон Толиб ва роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангард дар вилояти Суғд Холова Дилангез, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Саид Юнусӣ, мудири бахши кор бо ҷавонон ва варзиш Улуғбек Ҳусейнов ва дигарон иштирок доштанд. Пас аз суханронии роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангарди шаҳри Панҷакент, намояндаи раёсати Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд сухан намуда иброз дошт, ки хизмат ба ватан вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди ба ору номуси кишвар маҳсуб ёфта, вазифаи муҳими ҷавонон ин бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ ҳифзу ҳимоя намудани марзу буми ватан аст. Проблемаи глобалӣ ба ин аст, ки бо истифодаи шабакаҳои интернетӣ гурӯҳҳои ифротгаро пеш аз ҳама истифода мебаранд шабакаҳои иҷтимоӣ дар Фейсбук, Инстаграм, ВКонтакте ё Одноклассники. Шахсро бо роҳи мағзшӯӣ намудан ба ақидаи худ бовар кунонида, фикри ақидаи онҳоро дигар мекунанд. Вақте ки шахс ифротгаро шуд, қадаме беш ба, яъне, экстремизм шуд, яъне байни терроризм, экстремизм қадами беш нест. Пас аз он намояндаи дастгоҳи марказии гурӯҳи ҷавонони авангарди Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбари гурӯҳи ҷавонони авангарди вилояти Суғд Холова Дилангез сухан намуда, аз ҳамаи иштирокчиён хоҳиш намуд, то сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро пеша намудаву таҳти роҳбарии сарвари давлат ҳама каса ҷамъ омада ватани хешро боз ҳам ободтар бисозем. Биёед сиёсати пешгирифтаи давлату ҳукуматро имрӯз дастгирӣ намоем. Кӣ мехоҳад, ки дар давлат нооромӣ бошад? Ҳеҷ кас. Барои ҳамин, ҷавонони азиз, имрӯз фирефтаи гурӯҳҳои ифротгаро ё ин ки террористию экстремистӣ, ки бар болои сари миллат имрӯз санги маломат мезананд, фирефта нагардед. Ҳисси ватандӯстии хешро то чанде метавонед, рӯҳияи ватандӯстии хешро зиёд намоед ва албатта ки мо дар якҷоягӣ метавонем, ки як қувваи бузург бошем. Мо бар зидди душман то охирин лаҳзаҳо мубориза барем. Ҳамзамон намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент Саид Юнусӣ суханронӣ намуда, чунин иброз дошт. Он муҳаббате, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба халқашон доранд, бовар кунед, ягон президенти дунёи хел муҳаббат ба халқаш надорад. Барои ҳамин мо ҳам бояд ки ҷавобан ба ҳамин муҳаббат муҳаббати худамонро, садоқати худамонро ба ватан, ба президент, ба муқаддасоти миллиамон чӣ кор кунем? Нишон диҳем. Оянда тақдири давлату миллат ба дасти шумоён аст. Ҷавонон бо адо кардани хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ ва духтарон бо хондану бо соҳиби маърифат шудан ва оянда барқарор кардани оила ва модар шудан, ба воя расондани фарзандоне, ки дар ниҳодашон меҳру муҳаббат ба ватан зиёд бошад. Дигар иштирокчиён низ сухан намуда, дар интиҳои қисми сиёсии чорабинӣ ба як қатор аъзоёни фаъол ва шахсоне, ки фаъолияти гурӯҳро дастгирӣ намуда, баҳри иҷрои иқдомоти онҳо мусоидат менамоянд, дар вазъияти тантанавӣ сипосномаҳои шӯъбаи Вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент супорида шуд. Ҳамоишро бошад чорабинии зебои фарҳангии бахши фарҳанг ҳусни ҷадид бахшида, он ҳамчун армуғон пешкаши ҳозирин гардид. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хайём Ҷураев. Идомаи барномаи иттилоотии «Пайғом». Яке аз омилҳои асосии ба даст овардани ҳосили фаровон ва рушди соҳаи кишоварзӣ аз таъмини обҳои полезӣ ва фаъолияти каналу пойгоҳҳои обкашӣ алоқаманд мебошад. Бо ин мақсад таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммадсодир Сафарзода ва намояндагони масъули вилояти Суғд бо иштироки роҳбарият ва мутахассисони идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ, ассотсиатсияҳои истифодабарандагони об, хоҷагиҳои деҳқонӣ машварати корӣ доир гардид. Дар масъалаи баланд бардоштани ҳосили маҳсулот, боғу токзор, зиёд намудани истеҳсоли маҳсулоти соҳаи кишоварзӣ, масъалаи таъмини обҳои полизӣ, фаъолияти каналу пойгоҳҳои обкашӣ ва ҳамзамон масъулияти мутасаддиён нақши созанда дорад. Дар машварати корие, ки дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммадсодир Сафарзода ва сардори шӯъбаи назорати дастгоҳи раиси вилояти Суғд Икромҷон Исозода баргузор гардид, асосан ба роҳбарони масъул, раисони ҷамоатҳои деҳот ва мутахассисон пиромуни сари вақт таъмин намудани обҳои полизӣ ва иҷрои нақшаи кишти зироатҳо, махсусан картошка, мавриди гуфтугӯи ҷиддӣ қарор гирифт. Муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммадсодир Сафарзода бори дигар таъкид намуд, ки дар баҳори имсола мо бояд дар партави дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва вазифагузориҳои раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода бояд нақшаи кишти баҳориро бо назардошти зиёд намудани кишти майдони картошка ва таъмини обҳои полизӣ бар зиёд роҳандозӣ намоем. Сардори шӯъбаи назорати дастгоҳи раиси вилояти Суғд Икромҷон Исозода аз раисони ҷамоатҳои деҳот, роҳбарони раёсати кишоварзӣ, идораи давлатии беҳдошти замин ва обёрӣ ва дигар масъулин қотеона талаб намуд, ки онҳо бояд дастуру супоришҳои роҳбарияти мамлакат ва вилоятро дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ, аз ҷумла таъмини нақшаи кишти баҳорӣ, зиёд намудани майдони кишти картошка, сари вақт таъмин намудани хоҷагиҳои деҳқонӣ бо обҳои полизӣ ва дигар масъалаҳои мубрамро ҳаллу фасл намоянд ва бояд ин масъала таҳти назорати ҷиддии ҳаматарафа қарор дода шавад. Муовини якуми раиси шаҳри Панҷакент Муҳаммадсодир Сафарзода изҳор дошт, ки вобаста ба супоришҳои баёншуда аз тарафи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тадбирҳои мушаххас амалӣ мешавад. Бо иқдоми Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон, корхонаи давлатии таъминот ва савдои китоби Ҷумҳурии Тоҷикистон, корвони китоб дар шаҳри Панҷакент ба дӯстдорони китоб даҳҳо номгӯи китобҳои навро пешниҳод намуд. Субҳи имрӯз мардуми шаҳру деҳоти Панҷакент дар назди маҷмӯаи кохи Лоиқ Шералӣ ҷамъ омада буданд. Ин ҳама мардумеро, ки шумо мебинед, барои харидани китоб ба ин ҷо омада буданд. Ин ҳама китоб бошад аз корхонаи давлатии таъминот ва савдои китоб бо мақсади дар амал татбиқ намудани банди 24 барномаи давлатии рушди муассисаҳои фарҳангии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025, ки бо қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 115 аз 3 апрели соли 2021 тасдиқ гардидааст, дар бораи ташкили сафари корвони китоб ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд аст. Дар ин бора бошад Содиқи Завқӣ, директори корхонаи давлатии таъминот ва савдои китоби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин гуфт. Содиқи Завқӣ, директори корхонаи давлатии таъминот ва савдои китоби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳаракати фарҳангии корвони китоб дар шаҳри Панҷакент қарор дорад ва тасмим гирифтем, ки дар мувофиқа бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент, бахши фарҳанги ноҳия, дар назди кохи шодравон шоири халқии Тоҷикистон устод Лоиқ Шералӣ намоиш ва фурӯши китобро баргузор намудем. Пеш аз ҳама ҳаминро гуфта гузарем, ки тавассути корхонаи давлатии таъминот ва савдои китоби Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи давлатии рушди муассисаҳои фарҳангии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-25 амалӣ карда мешавад. Пеш аз ҳама ҷиҳати иҷрои фармоиши вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ташкили сафари корвони китоб ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд идома дорад. Ҷараёни сафари корвони китоб ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд, аз ҷумла шаҳрҳои Хуҷанд, Исфара, Гулистон, Конибодом, Истиқлол, Панҷакент, Бӯстон, Истаравшан ва ноҳияҳои Айнӣ, шаҳристон, Кӯҳистони Мастчоҳ, Ашт, Зафаробод, Деваштич, Сипитамин, Бобоҷон Ғафуров сурат гирифта, дар ин сафар аз ҳисоби барномаи дар боло зикр гардида 3150 нусха китоб ба маблағи 130 ҳазор сомонӣ, адабиёт аз осори адибони классику муосир ва ҷаҳон, асарҳои назмиву насрии бадиӣ, илмӣ, оммавӣ, бачагона ва бо баргаи хонанда дар маҷмӯъ 142 649 сомонӣ ба тариқи ройгон ба 20 китобхонаи марказонидашудаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дастрас карда мешавад. Корвони китобе, ки дар шаҳри Панҷакент сурат гирифт, бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент буда, аз рафти он намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибе дида намуд. Уроқова Рухшона, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами яки ба номи Разини шаҳри Панҷакент, барои ташкили чунин корвони китоб сипосгузории хешро чунин баён дошт. Имрӯз хушбахтона дар шаҳри бостонии Панҷакенти мо корвони китоб бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷо меҳмон шуданд ва мо аҳли омӯзгорон ва хонандагон аз китобҳо харидорӣ намудем ва дониши худро боз ҳам бо хондани ин ганҷинаи бебаҳо боз ҳам ғанӣ ва бой мегардонем. Пас аз шаҳри Панҷакент бошад, ин корвони китоб ба ноҳияи Айнӣ сафар мекунад ва умедвор ҳастанд, ки хонандагон ва дӯстдорони илму адаб, китоб ба он ҷо ҳозир шудаву аз ин китобҳо харидорӣ хоҳанд кард. Гузориши Мартаба Раҳмонова ва Шаҳбоз Қурбонов. Барномаро идома медиҳем. Боиси ифтихор аст, ки фарзандони мансабдорон ва хизматчиёни давлатӣ бо амри дил ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил мешаванд. Фарзанди муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ, Мунис Низомӣ, пас аз хатми Донишгоҳи миллии Тоҷикистон хизмати модарватанро интихоб намуд, ки ин иқдоми ватандӯстонаи ӯро бояд дигар фарзандони роҳбарон пайгирӣ намоянд. Ҳоло дар кишвар маъракаи даъват ба сафи артиши миллӣ идома дорад. Муносибати мардум ба ин маъракаи сиёсӣ гуногун аст, фикру ақидаи онҳо низ. Хушбахтона, дар ин шумор ҳастанд нафароне, ки ихтиёран барои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мепайванданд. Яке аз ин нафарони хештаншиносу ватандӯст Мунис Низомов аст. Пас аз хатм бо хоҳиши худ мехоҳам, ки ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон хизматро адо намоям. Ба ҳамаи ҷавонон гуфтаниам, ки ҳар як кас қарзи худро дар назди ватан адо намояд. Ӯ хатмкардаи Донишгоҳи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон буда, пас аз хатми донишгоҳ бо амри дил довталабона бо ариза ба комиссариати ҳарбӣ барои шомил шудан ба сафи мардони шуҷоъ муроҷиат намудааст. Ӯ яке аз донишҷӯёни фаъолест, ки донишгоҳро бо дипломи аъло ба итмом расонидааст. Мунис писари муовини раиси вилояти Суғд Зайнура Азимӣ мебошад. Зайнура Азимӣ аз ин иқдоми ҷавонмардонаи фарзанди худ хушҳол буда, барои хидмати софдилона ба ватан дар сафи нерӯҳои мусаллаҳ ва адои қарзи ҷавонмардӣ барор орзу намуд. Ёдовар мешавем, ҳоло маъракаи даъвати баҳорӣ дар кишвар идома дошта, аллакай қисме аз шаҳру навоҳии мамлакат онро ба пуррагӣ иҷро намуданд. Гурӯҳи блогерҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳру деҳоти Панҷакент дидан намуда, бо фаъолияти соҳаҳои гуногун шинос гардиданд ва изҳор доштанд, ки аз таассуроти хеш дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузоришҳо пахш менамоянд. Истифодаи имкониятҳои васеи шабакаҳои иҷтимоӣ ба манофеи миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорию давлатсозӣ, нақши онҳо дар таъмини амнияти иттилоотӣ аз масъалаҳоест, ки дар суханронии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зикр шудааст. Дар ин замина бо дастури дастгоҳи иҷроии Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи нақшаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар шаҳри Панҷакент бо иштироки блогерҳои ҷавон аз ҳама манотиқи мамлакат таҳти унвони «Дарёфти роҳҳо ва абзорҳои истифодаи шабакаҳои иҷтимоӣ ба манфиатҳои миллӣ ва тарғиби арзишҳои давлатдорию давлатсозӣ» форум баргузор шуд. Иштирокчиёни форумро ҷавонони шаҳри Панҷакент бо нону намак ва суруду мусиқӣ пазироӣ намуданд. Дар маросими ифтитоҳи форум иштирокчиёни онро аз номи раиси шаҳри Панҷакент, муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ хайрамақдам гуфта, баргузории ин чорабиниро ҷиҳати истифодаи дурусти шабакаҳои иҷтимоӣ бо назардошти манфиатҳои миллӣ ва давлатӣ, пешгирии гароиши ҷавонону наврасон ба ақидаҳои ифротӣ, омӯзиши саводи расонаӣ ва баланд бардоштани маърифати сиёсии онҳо муҳим арзёбӣ намуд. Намояндаи Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати мамлакат барои пазироии самимона ва муҳайё намудани шароиту имкониятҳои мусоид барои баргузории форум изҳори сипос намуд. Дар доираи баргузории форум иштирокчиёни он аз оромгоҳи устод Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ, осорхонаи ҷумҳуриявӣ ба номи устод Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ, мамнӯъгоҳи таърихиву кишваршиносии Саразм дида намуданд. Санъаткорони шаҳр барои иштирокчиёни форум барномаи ҷолиби ҳунарӣ пешкаш карданд. Маъмурият ва кормандони ширкати Садо ва Симо дар шаҳри Панҷакент бинобар вафоти сармуҳосиби ширкат Муҳаммадиев Абдуразоқ андӯҳгин буда, ба аҳли хонавода, фарзандону пайвандони равоншод ҳамдардиву тасаллият баён менамоянд ва аз даргоҳи Яздони Пок сабри ҷамил мехоҳанд. Бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии Пайғом ба поён мерасад. Барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. Хайр, шоду пирӯз бошед.